Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз чӣ хел ҳаво пасмурдӣ, ҳаво гирифтагӣ, настроени моям ҳам хел пасмурдӣ. Бинед ман то ҳол ҳамин румолбандия ёд нагирифтам. Асосан ки румол дар сари одам намеистад. Ана михал дӯстони азиз, дар ҳамин аввали видео мехоҳам шумоя бо як бону шинос кунам, бо як зани тоҷик шинос кунам ки нав кора саркардагӣ ҳастанд, дар ҳамин компания Faberlic кор мекунанд, нав саркардагӣ ҳастанд. Ва агар ки дӯстони азиз шумо хоҳиши хариди маҳсулотҳои ҳамин Faberlic дошта бошед, ҳатман нависен. Ман рақамошона дар ҳамин экран мемонам. Ҳатман нависеншона чӣ маҳсулоте ки ба шумо лозим аст. Чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд дар компанияи Faberlic бисёр ҳамин косметика барои бонуҳо косметика ҳаст, барои озодагӣ косметика ҳаст, барои хона, порошоку ҳама чизо, хеле чизо, ҳатто то посудаву дигар умуман гирем бисёр аз маҳсулотҳо дар ҳамин компанияи Faberlic ҳастаи. Ҳатман нависен, бинед нархунамоша бо нархи арзон шумода дар куҷое бошед набошед роӣ мекунанд. Ва агар ки хоҳиши кор карданро дошта бошед, ҳатман нависен, пурсен аин бону ки чӣ хел кора сар кардан ва чӣ хеле ки гуфтам нав кора сар кардагӣ ҳастанд. Бисёриҳо боварӣ надоранд дар ҳамин компанияи Faberlic кор карданро. Чӣ хеле ки бибинед ин бону боварӣ карда аллакай хела шуд ки кора сар кардагӣ ҳастанд ва то ҳол кор кардестанд. Метавонед ки нависенша, пурсенша ки чӣ хел сар карданд ва чӣ хел корашон пеш рафтестай. Умуман гӯем ҳатман нависен дӯстони азиз. Шумо низ сар кунед, ҳаракат кунед, ҳатман иншолло ҳамаш мешавад. Асос он ки худи шумо хоҳиш дошта бошед ва худи шумо ҳаракат кунед, ҳамаи кор мешавад дӯстони азиз. Чӣ хеле ки гуфтам рақамошона мемонам ва дар комментария низ ҳатман рақамошона мемонам. Нависеншона, пурсен ва ҳам маҳсулоти Faberlic харидорӣ мехел дӯстони азиз. Чӣ хеле ки гуфтам имрӯз ҳаво гирифтагӣ, имрӯз кору бор ҳамин пухтан мехоҳам пилисоз кардан. Соат аллакай 12 шудагӣ ҳаст. Намедонам барои чӣ имрӯз ҳамин саҳаркати хеса ҳамин суст гӯем сар кардам кору бора манни каша пухтам. Бо ҳатман нишон метиҳам баъди ин. Барои он ки яке аз тамошобинон пурсиданд ки апай Нилуфар ҳамин манни кашаи чӣ хел мепазен нависен гуфтанд. Барои ҳамин нишон додам. Бисёр ҳамин манни кашая Нилуфар нағз мебинад. Умуман хушрӯ мехӯранд кӯдакои ман ҳамин кашаву ширкати ҳамин чизои пухтагия бисёр нағз мехӯранд. Мо бисёр вақт ҳамин каша мехӯрем. Дар як ҳафта 2 бор ёки 3 бор агар ки ҳамин тухм ёки бутерброд, колбаса ҳам хеле чизо хӯрем, бисёр вақташ ҳамин вай мехӯрем, каша мехӯрем. Ва ҳаракат мекунам ки масалан кашая камтар кунам. Масалан камтарак каша мекашамшона ва якта бутерброд ёки ягон колбаси жареный ҳама хеле чизо метимшона ки то ки ҳам каша хӯрану ҳам бутерброд. Барои он ки агар ки як коса пур карда кашашон ти ҳамаша намехӯрам. Ана михол дӯстони азиз, бисёри бад гап назанам. Мерем ҳозир плитаи тоза мекунем, пилисос мекунем ва хӯрок тайёр мекунем. Намедонам ки чӣ тайёр кунам, чӣ пазам. Агар ки шӯрбо тайёр кунам, агар бо сар мекунанд одамо бо ҳамин шӯрбо тайёр кардести. Мехоҳам макарон тайёр кунам. Паста ҳаст ку ҳам хеле подлив кардем. Рафтем дӯстони азиз кору бора сар кунем ки румола ки ман ҳозир меғалтад. Субҳ хайр дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ин субҳи саҳар дӯстони азиз манни каша тайёр мекунем. Яке аз тамошобинон пурсиданд ки апай Нилуфар ҳамин манни кашаи чӣ хел тайёр мекунед. Дар инҷо ман камакак об гирифтагӣ ҳастам, 1 пиёла барин ва инҷода шир беҳад бисёр ҳаст. Инҷо 2 литр шир ҳастай. Барои ҳамин инҷо шир ҷӯшидестай. Шири ҷӯшидагия ҳозир дар ин коса меандозем. Ва дӯстони азиз, дар ин қариб ки 1 литр шир 5 қошуқ манни каша меандозаму тез омехта мекунам. Хо кам меандозему тез омехта мекунем. Агар ки шири шумо хунук бошад дӯстони азиз, метавонед як бора ҳамаша андозен ва баъд омехта кунед. Масалан шарт нест ҳозир ки масалан чӣ хеле ки шир ҷӯш аст, то ки камочки нашавад гуфта ман венчикати тез омехта мекунаму ва кам меандозам.
беҳад неудобно аст. Дасти чапкати андохтан. қошуқ катиам ки ягон ҳамхали чизо катиам омехта немеша. Як 3-5 дақиқа медушон меша тамом. Аллакай кашаи мо тайёр меша. Ман он қадар ғафси бад намекунам ва он қадар суюқи бад низ намекунам. Агар ки хоҳен бо суюқтар, масалан метавонем бутилкаҳои кӯдакотонда суюқак карда баъд андохта тел. Бо агар ки масалан ғафси бад шавад, метавонем бо ками дигар шир андозем шаки то ки суюқ шавад. Ва ҳатман шакар меандозем, сливочное масло меандозем. ё ки тонен асал хоҳем. Дӯстони азиз, кашаи мо тайёр шуд. Дӯстони азиз, манам хел кашаи мо тайёр шуд. Ман сливочное масло, шакара, ҳама чизашо дар ношта андохта омехта кардаги ҳастам. Барои ин болошта сливочное масло намеандозам. Дар ношта аллакай ман андохта омехта кардаги ҳастам, барои ки кӯдако болошта агар маслая бинанд намехӯранд. Азиз, ман инҷода ман плитада каме азили пошидам ва ман ин скрибокати ҳамаша тоза мекунам. چرا میبینی؟ چرا میبینی؟ نه من نمیخوام اینجا رفتم، من اینجا کار دارم. من برینجا جا بجا کردنم در کارای من نبین کنی؟ کجا میری؟ چرا؟ حرف گیر زیرکلا؟ هیچ کنه گفته سرته منه؟ را تومی جری تماشا کن. دوستان عزیز ببینید چقدر آفتابکی خوشرو برو من نوجال بداشتم که هوا گرفتگی نه که ببینید چقدر یک برو آفتابی خوشرو برو من. نه ببینید چی میگه؟ چرا گرفته نمیتونی؟ Видите, сквозняк 63 что да гия. Мама, бина. Бинен دوستان عزیز چقدر آسمان و اینجا سیاه، اینجا آفتاب و آسمان اینجا اومده است باشه که رفته است باشه. жарко. نغلطین. من امروز همه جای پلیساز کردم، اینجا لباسای آفتاب کردم، اینجا کورپاهای наконец-то تا کردم موندم و کودکاتی تنگ میکنن. انشالله زیاد گذرم یک بورا. راستی که دوستان عزیز هم شخصانی
доно гӯем бисёр шудагӣ ҳастанд, медонанд роҳи пул кор кардана, лекин афсӯс ки кор намекунанд. Масалан, якташ имрӯз комментариятам хел наистае ки влоготон интересни шудагӣ ҳастай, влоготон маъно надоранд, айва ягон пухту пас кунен. Вақте ки менависанд ки масалан пухту пас кунен, тамошо мекунанд, одамо мегӯянд ку рӯзикам намедонам ки ҳамин гапошонда чӣ гум. Ва фақат мехоҳам гуфтан ки ҳамон блогерое ки каналое ки пухту паз мекунанд комментарияда нависанд ки просмотрошон чиқае ҳастай. Мана ҳамин як чанд рӯз пеш ман ҳам салат пухтум, ҳам булочка пухтум, просмотроша бинед ба зур 3000 просмотр шудагӣ ҳастай. барои ҳавай намехоҳам ман гап задан дар бораи масалан видеоҳода пухту паз кунам ё ки не. Ман ҳама вақт ҳаракат мекунам ки ҳамин влогом спокойни бошад, ҳамин ва оилаи оддӣ, ҳамин зиндагии оддия нишон диҳам. Ва бо дар ҳамин комментария нависанд ки нависанд ки бо шумо блогерода дарс метиҳен, ин як роҳи нодурусти пулкоркунӣ ҳастай. роҳи дурусти пулкоркунӣ чӣ бошад барои ин одамо ман намедонам. ино худашон ҳатто даже намедонанд ки ман чӣ дарс метиҳам, ман чӣ гап мезанам, чиро ёд метиҳам. Ман фақат ҳамин чӣ мегӯянд, ман ягон блогерода гап ёд наметиҳам ки бояд ки чӣ хел гапзанӣ дар видеоҳо, дар бораи чӣ гапзанӣ ман хеле дарс наметиҳам. Ман фақат нишон метиҳам, ёд метиҳам ки чӣ хел канал кушодан дар кор, чӣ хел сурат мондан дар кор, чӣ хел видео кардан дар кор. Дар бораи чӣ видео кардана худи ҳама одам бояд ки масалан донад ки масалан дар бораи чӣ видео мекунад, чӣ хел видеоҳо мекунад. Бисёри одамо пухту паз мекунанд. Чӣ хел ҳамо видеоҳошонро настроит кардан дар кор, чӣ хел болоши сурат навистан дар кор, чӣ хел навистан дар кор, чӣ хел ҳамаи ҳамина ман ёд метиҳам. Ман гап задана ёд наметиҳам. барои ҳамин одамое ки намедонанд ҳамин хел мана фаҳмед ки ман гап задана ёд наметиҳам. Ман тарзи канал кушодана, ҳамон канала хушрӯ кардан, настроит кардан, ҳамон видеоҳои хушрӯ кардана, монтаж кардана, ҳамин чизоро ман ёд метиҳам. дарс метиҳам, дарс неям, ёд метиҳам. ва ман барои чӣ ман ҳамин курса кушодам, барои он хотир ки бисёр аз тамошобинон менависанд, мепурсанд ки масалан инҷаша чӣ хел кунем, унҷаша чӣ хел кунем, да ай куҷо ёбем, чӣ кор кунем, чӣ хели музика ёбем, чӣ хел сурат монем, да куҷо сурат монем, чӣ хели программака монтаж кунем. ва ман гуфтам ки биё хубтараш ки ман як курс кушом, масалан ҳама вақтама бекор бепул гӯям вақтама сарф накунам ва ҳамон одамда бо пуррагӣ ай аввалаш то охираша хушрӯ карда фаҳмонам ки то ки ҳамон одам ҳама чиро фаҳмад, ҳамон кораша пеш барад, ёд гирад. ҳамин чизо дар худи ҳамин ютуб ҳастай, агар ки кобен ҳастай. лекин фақат ки масалан як видеода як чӣ ҳаст, бо дуюм видеода дигар чӣ ҳаст, сеюм видеода сеюм чӣ ҳастай, ҳамин хел ҳастай. ва баъзе вақтҳо мешавад ки ту видеои ҳамаша тамошо мекунӣ, бо савол пайдо мешавад, наметавонӣ ҳамон саволада ҷавоб ёфтан. масалан шумо манда масалан курси манда шумо ҳама саволот ҳама чизотон метавонед пурсед ки масалан чӣ кор кунам, ихел чӣ кунам. гӯен агар ман ҳавай сразу шумода мегӯм, сразу масалан ҳал мекунен, сурат гирифта роҳӣ мекунен манда ки масалан инҷаш хатогӣ ҳаст ёки унҷаш хатогӣ, ҳамроҳ ислоҳ мекунем. анамехел барои анами хотир ман кардагӣ ҳастам. ман ягон касе маҷбур намекунам ки масалан биё ихе кунда. одамое ки хоҳиш доранд, имконият доранд, ҳатман ман ёрдам метиҳам. анамехел дӯстони азиз, вақте ҳамихели комментариҳое мехонӣ, мегӯӣ ки худошон рӯзи дароз мешинанд бекор, ҳичира намедонану не ки комментарияд ҳамин заҳршона бояд чаконда гарданда. ҳамихел одамо агар ки шумо донен ҳамина полнисти пурра, нависен ҳамин комментарияҳода, нависен гӯен ки эй мардум биёен, ман ёд метиҳам шумода ютуб каналаша кушодана, ман ёд метиҳам шумода видео кардану гап задана, то ки одамо раванд ай шумо ёд гиранд гап задану дигар чизаша. ман гӯям ҳамихел дӯстони азиз, ман равам салмон гуворадай то ҳол нам ай хубаш хест кушом шаб ва тайёрӣ ба ужин.